салом мухлисони ҳамешагии барселона ва канали барсатиҷӣ. равзанаи трансферӣ расман дар аврупо оғоз шуд. дастаҳои футболӣ барои тақвияти ҳайати худ бозингарони ҷадидро ҷалб мекунанд ва барселона ҳам аз зумраи он дастаҳо ба ҳисоб меравад. имрӯз ба хабарҳои трансферии барса ва ҳолати даста ба шумо навор пешкаш мекунем. лутфан барои дастгирӣ лайки худро дареғ надоред ва албатта ки дар канал обуна шавед. барои дастгириятон сипосгузорем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. бошгоҳи барселона ният дорад ки аз фурӯши Франк Кесе беш аз 30 миллион евро ба даст орад. каталониҳо ахиран ин ҳимоятгари 26 соларо ба фурӯш гузоштаанд. Кесе барои як қатор дастаҳои аврупоӣ варианти лозима дониста мешавад, аммо нилнориҳо танҳо дар сурати гирифтани пешниҳоди тақрибан 35 миллион евро бозингарро озод мекунанд. роҳбарияти Барса дар сурати нагирифтани пешниҳод дар ҳаҷми ин маблағ Кесеро дар даста нигоҳ медоранд, чунки монанди ӯ дигар касе дар нимҳимоят дида намешавад. дар Барса чунин мешуморанд ки беҳтар аст ки нимҳимоятгарро дар ҳайат нигоҳ доранд нисбат ба оне ки бо нархи оптовӣ фурӯшанд. дар мавсими гузаштаи Ла Лига Кесе 28 бозӣ анҷом дода буд ва гуфта мешуд ки Барса аллакай пешниҳоди ивази бозингаронро аз дастаи Интер рад кардааст. дар сурати тарки даста кардан ҳам Кесе мехоҳад ба Италия баргардад ва гуфтушунид бо дастаҳои итолиёвӣ бештар ба бозингар мутобиқ меояд. оиди дастаи Интер якбора як хабари дигарро ҳам гуфта мегузарем. финалисти Лигаи чемпионҳои имсола ҳамчунин нияти тақвият додани хатти ҳимояи марказии худро кардааст. ҳимоятгари Барселона Эрик Гарсия яке аз вариантҳои қулай барои итолиёвиҳо ба ҳисоб меравад. ба иттилои Диарио Спорт, каталониҳо ҳимояи худро ба таври зарурӣ пурра сохтаанд ва дар сурати гирифтани пешниҳод ба ҳаҷми 10-15 миллион евро омодаанд ки Гарсияи 22 соларо ҷавоб диҳанд. Барса ҳатто розӣ аст ки Эрик ба иҷора равон карда шавад, агар ки инро ба бозингар мувофиқ бошад. агар овоздиҳӣ байни мухлисон шавад, боварӣ дорам ҳама розӣ аст ки пул ҷамъ карда ба Интер диҳанд барои бурдани Гарсия аз Барселона. шояд ки Гарсия дар Интер комёбтар шавад, зеро футболи Италия нисбат ба Испания сабуктар ҷараён мегирад. барселона ҳадаф дошт ки Гюндаган дар равзанаи трансферии тобистона хариди аввалини барселона шавад. гуфтушунид бо бозингар дуру дароз тӯл кашида истодааст ва аллакай як маротиба муҳлати гирифтани ҷавоб аз ин бозингар гузашт. Гюндаган талаб кард ки боз вақт барои баровардани қарори ниҳоӣ дода шавад. барса то ҳол ин гузаришро ҳал накардааст ва аллакай дар ҷустуҷӯи ивазкунандаи Гюндаган шудааст. ба барселона ҳамлагари мунтахаби Аргентина ва дастаи Тоттенхем Ло Челсо писанд омадааст. каталониҳо Ло Челсоро ивазкунандаи Гюндаган интихоб кардаанд. ҷовани Ло Челсо бо дастаи Тоттенхем то тобистони 2025 шартнома дорад, вале бозингар тӯли якним мавсим аст ки дар иҷора дар дастаи Виларреал бозӣ мекард. агар натиҷаҳои имсоларо нигарем, дар 29 бозӣ 2 гол ва 3 асист дар номи ӯ сабт шудааст. намедонам то куҷо барои шумо ин вариант писанд аст, вале ҳамагон интизори хариди бозингарони номдор буданду Барса бошад аз думи киҳо давида истодааст. ҳамон бозингарони аз академияи даста баромада метавонанд ки ба монанди Ло Челсо дар ҳайат баромад кунанд. ҳадаф хариди бозингарони номдор буд ва бояд ҳамин хел монаду ҳарчи зудтар ба амал дароянд. мушкилоти иқтисодӣ ва боз иқтисодӣ. ба чӣ кор машғул будани Барселона маълум нест, вале қарзҳои даста ба таври кайҳонӣ боло шудааст. ба иттилои манбаи қарзи дастаи Барселона 3 миллиард евро будааст ки Барселонаро барои ҷустани чораҳои зарурӣ маҷбур мекунад. сармоягузорони қатарӣ ва саудӣ метавонанд ки қисме аз Барселонаро соҳиб шаванд. ба гуфтаи рӯзноманигори El Chiringuito Хосе Алварес, нилнориҳо имкони тағйири шакли ташкилию ҳуқуқиро баррасӣ мекунанд. ҳоло Барселона расман як ташкилоти ғайритиҷоратие мебошад ки пурра ба сосиёз, яъне ки аъзоёни даста тааллуқ дорад. гуфта мешавад ки каталониҳо имкони фурӯши 49% бошгоҳро ба фонди сармоягузории хусусӣ барои ҳалли мушкилоти молиявӣ баррасӣ мекунад.
маҳз ба ҳамин хотир президенти Барселона Жоан Лапорта дар ҳафтаҳои охир ба Арабистони Саудӣ ташриф овард ва ҳоло бошад дар Қатар аст. Барселона варианти модели омехтаи мулкиятро меомӯзад. Дар ин ҳолат ҳиссаи зиёди бошгоҳ ба аъзоёни даста тааллуқ хоҳад дошт ки сухани охиринро онҳо дар ҳар қарор мегӯянд. Барса маҷбур аст ки чунин роҳро интихоб кунад, зеро даста дар буҳрони иқтисодӣ қарор хоҳад гирифт. Аксаран рӯй овардан ба сармоягузорони арабиро шармандагӣ медонанд, вале чаро ин корро кардани Манчестер Сити ва ПСЖ-ву дигар дастаҳо шармандагӣ набудаасту маҳз Барса шарманда мешудааст. Барои мухлисон муҳим нест ки саҳмияи даста дар дасти кӣ аст. Барои мухлисон муҳим ин аст ки даста тавонад рақобатпазир дар бозори трансферӣ бошаду барои ҷоизаҳо дилпурона рақобат кунад. Агар ба ин гуфтаҳо розӣ бошед, пас дар комментария ҳатман фикри худро қайд кунед. Ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири барсатиҷӣ бимонед ва аз хабарҳои ҷолиби дастаи Барселона сари вақт огаҳӣ пайдо кунед.